Ассалому алейкум ба ҳама мардуми ғариб, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем дар аэропорти Жуковск қарор дорем. Чӣ хеле ки медонед дар ин канал нарх навои билет, парвозҳо ва проверка мешавад ва чӣ хеле ки дар аввали видео дидем милисҳо одаморо проверка доранд, ҳамаша не, лекин по-любому якта нимта проверка кардаистиам ва мақсади мо чия? Бародарое ки идегаҳ иншаллоҳ ямои душанбе парвоз мекунанд, нарх навора пурсем ки чанд қапеш кардем, барои ки дастурашро гирифтан қимат мегирем, заран гирифтан то пухтараи да видео ман гуфтам ки душанбе хуҷанд то моҳи марта баромадаги, яъне октябр, ноябр, декабр, январ, феврал, март то декабр бигирем беҳтарай, барои ки арзонтар меояд, пеш аз соли нав қиматтар мешавад. ва салом алейкум ака. Хуби тенҷӣ? Иншаллоҳ душанбе парвоз дори ака. Билета чанд хариди? 13,515 баъд духтар спорди ака. дар ҳамин аэропорт шудаш? Ковскида мақсад нагуфтанд ки ҳамин рейс дар духтар спорем ё ки наспорем, барои ки ҷа баъзе бародарое буданд ки гуфтанд ки дар ҳамин уралски компания наспорем. бо анеқш мекунем, барои ки ҳам бегаҳ бисёр рейсҳо буд, бисёр рейсҳое буд ки напурсиданд, одамон наспорданд, нарафтанд. Агар ҳози мо дар видео мегӯем ки ҳамин рейсҳо намепурсанд, одамон бимонанд, бо мо бинавар мешавем, барои ҳамон ба ҳар ҳол ҳай боспоре хубтара. Ягем худаш ино ака гуфтиам сайти Урал дуромадагиай, ҳамҷо навистагие ки шарт нестай дар ҳамин самолёти уралски компания прямой рейс бошад, духтар споридан ва ҳамҷам якчанд бародар омад гуфтианша ки Урал бошад наспорида ҷои духтар спори аэропорт ам дуромада гуфта шумода шарт нестай. Салом алейкум ака. Хуби тенҷӣ ака ҷон. Билета чанд гирифти ака? 13,500 чанд гуфти? шумо чӣ ака? Kuibesh, Show, Akai Safar, Like Abjike, Pisatsak Medaniaka, Unamira Tamusho Mekardam, Nishtad Mekardam, Kian Akaram, Eki Shiboy Amira Didam. Bilet xaridagim Covid guzashtagi nestam. Alon ne inshaalloh agar chashov pursidem guftan ki nas pure admi. Bale, ba'd so'rash medan ki yamoy samolyotlar yo'tal mefaradi va yodam mest bo'lar. Faqat ami agar samolyotom Uralski kompaniya bo'lsa, xuddi chaka. Changi bilet aka, yami amma ha, sezon baba. Ne dastroshni ana kadar Yok bana yok öyle boya konuşuyordu. Çanta be. Çimo çanta. Ajda azaba. Maksat ki yine baba üstteki şartı moram zaten da proje çıkarttılar. Bak Uzbekistan'a navigasyon kay hasta Uzbekistan'a meravanı nekem kimatara haş ne daha zoray. Anşura tavşura gel kaçırsa o belki Чора тут карне агар авиабурад линия боша, шока политика работа. Он наверное присидавай ковид для aka sarmundan famide ina da rasa sekat bile geçiyor. Ana bir bardan na sonra ana bari abi maksimum perestarte kadar biriktirmeka ay damader van Navagoro dushanbe bud ana uja Uralski diftarshab qirdi bud ba'zi kalimalar tosham meshawa lekin Jukovskiy va shunun cham bavda digan rafta jeliga Pakistonga naprsida bak hamish mo tawba gen chi sawl mede kompas yani aka kompas yani yakona pare 5 он хата шекра тамошо мекунам живой стоит чио мечана вақту ака ки бас yani хтай намжамо ака ки вақт накунам холон дарам айна чи дидам холон матам гаане дакайчан сама калон ака бачо истра лайка машатаб занен ака ҷон ya nesta kap boshi Yok kaka. Olmaz ki bu tence bana. Kijo bine dolu yaka. Ural kampanya çanka gitti. Ben şey. 15000 çanka.
در پیش خیلی مقصد کنه اهمیت هر کس هر خیلی از میگه بعضش پروگرام میگه بعضش یا کنسول مترو میگه بعضش ایرپورت میگیره هر وقتی رجیستراسیون دا بلیت در کورن است پاسپورت نشون بده تمام برای مردم غریب مردم که کار نمیکنه. سلام علیکم برای از شکر اکرم عبدالله ما خیلی در روز پیش اومدیم بلیت گرفتیم 15,000 است چند روبل بود 23 کیلو چیه بagaژ 5 کیلو بله بعد هر سامالیات بخشا بagaژ داره مثلا ایر بوشا با بagaژ دیگر خب نورو در کامنتاری است انشالله تلفن کنید اگر سوال داشته باشه حرکت میکنیم جواب میدیم باشه. محمود دودار کم اشاره لایک لایک حدیث سرایت کنم رو لایک با پولی که ماشین باشه